замоне дар як субҳи офтобӣ ё ин ки шоми боронӣ ба сарат фикре меояд ки тамоми ин ҷаҳон ва ҳодисаҳои дар он рух медода ба зарраи ғам хӯрдани ту намеарзад. замоне ту ногаҳон дарк мекунӣ ки тамоми ҳодисаҳои зиндагӣ дар вақту соаташ хоҳу нохоҳ ба вуҷуд меояд. одамони дар атроф буда абадӣ нестанд, инчунин худи ту низ абадӣ нестӣ. дарк мекунӣ ки ҳамааш як чизи бемаънӣ аст ва ту вақти хешро беҳуда сарф мекунӣ. барои он ҳодисаҳои гузаштае ғам мехӯрӣ ки аллакай ислоҳ карданаш номумкин аст. дарк мекунӣ чӣ қадар суханҳоро ба бод додӣ ва чӣ қадар суханҳоро ба дилат хеле наздик гирифтӣ. дарк мекунӣ ки чӣ қадар одамони бегонаеро ба дилат роҳ додӣ ва ба рӯи чӣ қадар одамони наздикат дари дилатро бастӣ. дарк мекунӣ ки бояд дигар шавӣ ва ҳеҷ чизро ба дил наздик нагирӣ. аз одамон бояд ҳеҷ чизро интизор нашавӣ ва барои аз даст додаҳоят ғам нахӯрӣ. дар тақдират буда меояд, гузашта бошад ислоҳ нашаванда аст.